ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Меҳвар ТВ. Дӯстони азиз, дар имрӯза видео 15 хонаҳои арзон дорем аз шаҳру гӯшаҳои Тоҷикистон. Видеои моро то охир тамошо кунед ва комментария нависед ба шумо чӣ хел хонаҳо дар кор аст ва аз куҷо дар кор аст. Бобошем дар видеоҳои оянда албатта мегузорем. Дастгирӣ кардани канали моро фаромӯш накунед, ба видео лайк гузоред ва ба комментария нависед фикратонро. Бобошад видеои имрӯзаро сар мекунем. Рафтем. Якум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ қарор дорад дӯстони азиз дар ноҳияи Вахш, яъне шаҳри Қурғонтепа, деҳаи Киров гуфтага дар 5 сотиқ замин 4 дар хона дорад. Об, свет, ҳамаи шароитош муҳайё шудага. Нархи хона дӯстони азиз 140 000 сомона бо курси имрӯза гирем 945 000 рубл дӯстони азиз, бо арзон меша гуфтага. Рақамҳо барои маълумот дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед. Оиди ҳамин хонаи ки агар шумо харидор бошед, маълумоти бештара аз ҳисоби хона гиред. Бошад видеоро бо давом медиҳем ки дастгирӣ кардани канали моро фаромӯш накунед. Меҳнатҳо барои шумо. Дуюм хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе, райони Фирдавсӣ, пеши корвон гуфтага дар 1 сотиқ замин 2 дар хона дорад. Об, свет, ҳамаи шароитош мона, евро ремонт кардага гуфтага, подвалам дорад. Нархи хона 193 000 сомона дӯстони азиз, бо курси имрӯза гирем 1 млн 304 000 рубл мешавад, бо арзонам меша гуфтага. хона ҳама чиро дорад, шароитош муҳайё гуфтага. Рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед. оиди ҳамин хона маълумоти бештар аз ҳисоби хона гиред. бошад видеоро давом медиҳам дӯстони азиз, дастгирӣ кардани канали моро фаромӯш накунед. меҳнати мо барои шумо дӯстони азиз. сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар райони Зарафшон дӯстони азиз, дар қариби рӯи Калон гуфтага. дар 2 сотиқ замин 3 дар хона дорад гуфтага. дуюм этажа, 2 этажаи хона, об, свет, ремонтиш мевона гуфтага, канализатсия дорад. нархи хона дӯстон 186 000 сомона, бо курси имза гирем 1 млн 256 000 рубл мешавад, бо арзонам меша гуфтага. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед. оиди ҳамин хона маълумоти бештара бо ҳисоби хона гирем. бошад видеоро давом медиҳем. дастгирӣ кардани канали моро фаромӯш накунед. меҳнати мо барои шумо. чорум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, дар райони Сомгар гуфтага дӯстони азиз, маҳаллаи Дӯстӣ, дар 4 сотиқ замин 8 дар хона дорад дӯстони азиз, об, свет ҳаста, ҳоҷатхона, ҳамсояҳош хуба гуфтага. нархи хона дӯстони азиз 195 000 сомона, бо курси имза гирем 1 млн 317 000 рубл мешавад дӯстони азиз. рақамҳо барои маълумоти бештар барои экрани шумо гуфтага. хона дар ҷои сос қарор дорад гуфтага дӯстони азиз, ҳамсояҳош одамои хуба гуфтага, яъне ки ҳамаи шароита дорад дӯстони азиз. метавонед занг занед ҳамин хонаро харед, агар ба шумо маъқул бошад видеоро давом медиҳем. панҷум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Айни дӯстони азиз, райони посёлкаи Айни гуфтага, дар қариби бозори Балх, дар 8 километр, дар 6 сотиқ замин 2 дар хона дорад дӯстони азиз. об, свет, гирди хона маҳкама гуфтага, дарахтои 12 сола дорад гуфтага, мевадиҳанда. нархи хона гуфтага 180 000 сомона дӯстони азиз, бо курси имза гирем 1 млн 216 000 рубл мешавад дӯстони азиз, бо арзонам меша гуфтага. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед. маълумоти бештар оиди ҳамин хона бо худтон гиред. шашум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Бохтар дӯстони азиз, дар 8 сотиқ замин 3 дар хона дорад, об, свет, ҳама чизо дорад. дар тезаош ночаспонда, кадоме ки харидора бо маслиҳат мекунем гуфтага. нархи хона дӯстони азиз 125 000 сомона, бо курси имза гирем 844 000 рубл мешавад дӯстони азиз, бо арзонам меша гуфтага. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо дӯстони азиз. хона коробка гуфтага, фақат дар тиреза нишастагӣ зиндагӣ мекунед дӯстони азиз. свет ҳамаш дар наздикишаи об, дар наздикишаи гуфтага. чизе ки ба шумо фаҳмода боша занг зада оиди ҳамин хона бо худ маълумоти бештара гирем. боша видеоро бо давом мегирем. ҳафтум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Кушониён дӯстони азиз, дар 4 сотиқ замин 2 дар хона дорад, об, свет, ошхона, ҳоҷатхона, ҳамаи шароитош муҳайё гуфтага, фақат метавонед зиндагӣ мекунед. нархи хона бошад дӯстони азиз 170 000 сомона, бо курси имза гирем 955 000 рубл мешавад дӯстони азиз, бо арзонам меша гуфтага. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо, чизе ки ба шумо фаҳмода бошад занг зада маълумоти бештар аз ҳисоби хона гирен. бошад видеоро давом медиҳем дӯстони азиз. бо як бори ҳам такрор шава ки канали моро дастгирӣ кунед. меҳнатҳои мо барои шумо. ба ҳаматон раҳмат ки дастгирӣ мекунем. ҳаштум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Варзоб дӯстони азиз, дар 4 сотиқ замин
ду дар хона дорад, об свет дорад. Нархи хона дӯстони азиз 155,000 сомона ба курси имрӯза гирем 1,47,000 рубл мешавад дӯстони азиз. бо арзон ҳам мешавад гуфтага, алиш ҳам мешавад гуфтага, хона камтарак меличовкаш мондага, ремонтш гуфтага, дига ҳама 100%. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи канали шумо дӯстони азиз метавонед занг занед, маълумоти бештар оиди ҳамин хона аз соҳиби хона гирем. дӯстони азиз, канали моро дастгирӣ кунед ва ногуфта намоед ки ҳар рӯз мо видеоҳои нав мепард диҳем. фақат хоҳиши мо ҳамин аст ки шумо дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. чанд қадр шумо подписатсия комментария кардед, мо бошад ҳамин қадр тез видео партофтан мегирем дӯстони азиз. ҳамаи меҳнатҳои мо барои шумо аст дӯстони азиз. мо бошад видеоро давом медиҳем. боз хонаи навбатии мо дӯстони азиз, нӯҳум хона, хонаи фурӯшӣ дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. хона дар дачаҳои тангоя гуфтагӣ қарор дорад. дар 9 сотик замин ду дар хона дорад дӯстони азиз. об, свет, веранд, ҳоҷатхона ҳамаш ҳастай. нархи хона 170,000 сомона бо курси имрӯзагӣ 1,148,000 рубл дӯстони азиз. бо алиш ҳам мешавад гуфтага, арзон ҳам мешавад гуфтага. рақамҳо барои маълумоти бештар равои телефони шумо метавонед занг занед. оиди ҳамин хона маълумоти бештар аз ҳисоби ҳамин хона гирем. бо бошад видеоро давом медиҳем дӯстони азиз. ногуфта намоед ки дар канали мо ҳар рӯз видеоҳои нав меборад. дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед, меҳнати мо барои шумо аст. даҳум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи восиа дӯстони азиз, дар 4 сотик замин, 6 дар хона дорад, об, свет, ҳамаи шароиташа муҳайё. хона бо чизҳояш фурӯхта мешавад гуфтагӣ. 4 тарафаш маҳкама, ошхона, ҳоҷатхона, ҳамом, аловхона ҳамаш ҳаст дӯстони азиз. нархи хона 115,000 сомона бо курси имрӯза гирем 777,000 рубл мешавад дӯстони азиз. бо алиш ҳам мешавад гуфтага, арзон ҳам мешавад гуфтага. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед. оиди ҳамин хона маълумотҳои дар хотиртона бо гирем шумо. 11 хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри ҳисор дӯстони азиз, дар қарибии қалъаи ҳисора гуфтага. дар 6 сотик замин дӯстони азиз, 4 дар хона дорад, об, свет, ошхона, кладовка, ду тандор дорад гуфтага. ҳамаи намуди дарахтои мевадиҳанда дорад, ҳоҷатхона, ҳамаш ремонти замонавӣ гуфтагӣ. дар хона ҳама чӣ ҳастай, бо чизи чораш фурӯхта мешавад гуфтага. нархи хона 200,000 сомона дӯстони азиз, бо курси имрӯза гирем 1,351,000 рубл мешавад азиз. бо арзон ҳам мешавад гуфтага, алиш ҳам мешавад гуфтага. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед, маълумоти бештара гирем. 12 хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Дангра дӯстони азиз, дар 8 сотик замин, ду дар хона дорад, об, свет, ремонт кардага гуфтага, калидор, ҳоҷатхона, 3 мошини дига сангам дорад гуфтага. нархи хона дӯстони азиз 35,000 сомона бо курси имрӯза гирем 236,000 рубл мешавад дӯстони азиз. бо арзон ҳам мешавад гуфтага. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед. оиди ҳамин хона маълумоти бештара гирем. дӯстони азиз, канали моро дастгирӣ кунед, ҳама меҳнатҳои барои шумо ҳай ва ҳар рӯз мо видеоҳои нав бировардан мегирем. чанд қадр шумо дастгирӣ кардед, ҳамин вақт видеои нав бировардан мегирем. мо ба ҳаматон раҳмат. 13 хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Истаравшан дӯстони азиз, райони пеши таваллудхонаи иморатӣ гуфтага. дар 4 сотик замин, 4 дар хона дорад, об, свет, ремонти замонавӣ гуфтага. хона ҳама шароиташа дорад дӯстони азиз. хонаро ба бинихтон буда суратҳо. нархи хона 345,000 сомона дӯстони азиз, бо курси имрӯза гирем 2,331,000 рубл мешавад дӯстони азиз. бо арзон ҳам мешавад гуфтага, алиш ҳам мешавад гуфтага. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо дӯстони азиз метавонед занг занед, бо маслиҳат гиред, бо масалан маълумоте ки ба шумо нафаҳмида бошед аз ҳамин ҳисоби хона бо гиред. раҳмат барои ҳаматон, барои дастгиритон. мо шуд видео давом медиҳем. 14 хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб дӯстони азиз, дар деҳаи Зарбдор гуфтага, дар наздикии мактаб, дар 15 сотик замин, 4 дар хона дорад дӯстони азиз, об, свет ҳамаш ҳастай, ошхона, ҳоҷатхона, боғам дорад гуфтага. нархи хона дӯстони азиз 130,000 сомона бо курси имрӯза гирем 878,000 рубл мешавад дӯстони азиз. бо арзон ҳам мешавад гуфтага, алиш ҳам мешавад гуфтага. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед. оиди ҳамин хона маълумотҳои дар хотир бо аз ҳисоби хона гирем. мо бошад видеоро давом медиҳем. 15 хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Панҷакен дӯстони азиз, маҳаллаи лаби чашма гуфтагӣ. дар 6 сотик замин, 3 дар хона дорад, ба такхона ҳам дорад гуфтагӣ, об, свет дорад. нархи хона дӯстони азиз 200,000 сомона бо курси имрӯза гирем 1,351,000 рубл мешавад дӯстони азиз. бо арзон ҳам мешавад гуфтагӣ, алиш ҳам мешавад гуфтагӣ.
рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо дӯстон азиз метавонед занг занед. маълумоти бештара оиди ҳамин хона ҳисоби ҳамин хона гирем. Дӯстон азиз, ин буд 15 та хонаҳои фурӯши мо. То видеоҳои оянда дастгирӣ кардани канали моро фаромӯш накунед. Ҳама миннатонам барои шумо ҳаст. бошад ҳар рӯз як видеои партофтан мегирем, шумо дастгирӣ кунед. Хайр, то боздид. Худо нигаҳбонатон дӯстони азиз.